салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Мехостам имрӯз як маслиҳатиам барои занҳои кӯдакдор, занҳое ки кӯдакошон оли садик намераванд, ба шароити зиндагӣ садик намераванд. Мехостум маслиҳати худро барои шумо бирасонам. Фарзандои ман садик рафтагӣ нестанд. Садик камтар ай мо дурай. Ман ҳамаша картаошона туғрӣ кардам. Комиссия гузаштем, шавҳарам иҷозат надоданд. Азбаски дар оҷа авқоти ҳалол наметиҳанд. Авқот мо гуфтем ай хона барем, иҷозат надоданд ки дигар кӯдако дида гирья мекунанд. Анами хел кӯдакои ма дар хонаанд. Муҳаммаҷон оли 6 сола набуд, оли 9-6 сола шид. Кӯдакои ма уже бачаи ма уже хонда метона, анами ҳарфои қуръона медона. Азбаски мо бонуҳои тоҷик ҳами саҳар то бегаҳа пачти дар ҳами кухнием. Ҳолмон авқотпазӣ, посудашӯӣ. Ма дар анами кухнӣ маслиҳат метиҳам ки дар ҳами кухнитон анамихе алфавито гирифта часпоне. Анамихе ҳарфои қуръонама навистагӣ мондагиам. Боша ки дар дари холодильникма анамихе сифру як хадам нависта часпондагиам. Ҳар вақте ки авқот кунӣ ё посудашӯӣ яки сар кунам, бачама фарёд мекунам, мешинонам, а як лав заниматься кардан мегирем, корма кардан мегирем. Ма қатъияти отделно намешинем ки мақсад ки анамихе. Муҳаммаҷон, ай ҳарфои қуръон сар кун. аъузу биллаҳи минаш шайтонир роҷим. Бисмиллаҳир роҳманир роҳим. Алиф ба та са ҷим ҳа хо дал зал ро за син шин сод зо то зо ай он фа қоф каф лам мим нун вав ҳа лам алиф я. Молодец. Теперь азбукара. А ба ва ге А Б В А Б В Г Д Е Ё Ж З И клетка К Ла Л Л Л Н М Н О П Р С П Т И У Ф Х С Ш Ша твёрдый знак мягкий знак Ю Я. ма мактаби миёнаи тоҷикии худмона хатм кардагиам бо баҳои аъло. Ма русия медонистам, хушрӯи бад не. Ма ҳами алфавита бо забони худмон ҳамида нишон додам. Баъд дугонаем ки ман дар иҷа қатишон рафту омад мекунам, омада анамиха нишон доданд ки ле неё л ме неё м. Анамихе мо короче ҳамихе чӣ хела кӯдаке ки уже ёд гирифтагӣ боша перевоспитат кунӣ қинай, ҳамиам камтара қин душвор шид. Некин китобе ки барои дошколникай ба ҳазир мехона бачаи ман. Анакун ба қисми ҳарфҳо. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Погромче. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27,
28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 55, 50. Не торопись. 50. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Молодец, Джуниорча.